Бинандагони азиз, ба ҳар яки мо маълум аст, ки имрӯз дар Ӯзбекистон барои ривоҷ додани соҳаи соҳибкорӣ, яъне тадбиркорӣ, аҳамияти калон дода мешавад, эътибори калон дода мешавад, зеро рушди мамлакат аз ҳар ҷиҳат ба рушди соҳаи соҳибкорӣ вобастагии қавӣ дорад. Дар кишваре ки соҳибкорӣ ривоҷ ёфтааст, дар он ҷо пешравӣ аз ҷиҳати иқтисодӣ ба назар мерасад ва муаммои бекорӣ низ худ аз худ барҳам меёбад. Ва рӯзҳои охир, чун дида истодаед, ба ноҳияи Суғд низ эътибор калон аст. Барои ривоҷ додани соҳаи соҳибкорӣ дар асоси қарори президенти мамлакат якчанд имтиёзҳо фароҳам оварда шуд ва имрӯз тадбиркорони мо бидуни ауксион замин гирифта метавонанд. Ин танҳо барои тадбиркорони ноҳияи Суғд дода шудааст ин имконият. Ва дар пардохти андоз низ ба тадбиркорон як қатор имтиёзҳо дода шуд. Фақат ба тадбиркорони ноҳияи Суғд дар доираи қарори президент, ки оиди ривоҷ додани ноҳияи Суғд аз ҷиҳати иҷтимоӣ ва иқтисодӣ қабул гардидааст. Ва ҳоло мо дар ҷамоаи шаҳрвандони маҳаллаи Деҳвайрон мебошем. Дар ин ҷо яке аз истиқоматкунандагони маҳаллаи Ҳазрати Алӣ корхонаи истеҳсолӣ ба роҳ мондааст ва дар ин ҷо раҳбари ҳамин корхона Юнусҷон Каримҷонов истеҳсоли хокаи ангиштсангро ба роҳ монда, яъне хокаи ангиштсангро ба шакли ангиштсанг истеҳсол мекунанд, яъне брикет мегӯянд ин чизро. Ва ҳоло мусоҳиби мо раиси ҷамъияти шаҳрвандони маҳаллаи Ҳазрати Алӣ Субҳоналӣ Нишонов ва раҳбари фирмаи мазкур Юнусҷон Каримҷонов мебошанд. Беҳтараш дар ин бора аз забони онҳо мешунавем. Марҳамат. Мана қароре ки барои ноҳияи мо аз тарафи муҳтарам президенто мо бароварда шуд, албатта ин қарор қарорҳои Ҳазрати Алӣ самаранок истифода бурсидаам. Кредитҳои имтиёзноки, мана хеле ки гуфтед, заминҳое ки пеш дар ауксион, дар доираи ауксион давом мешуд, ҳозир дар се ноҳиявӣ дида баромада тадбиркорома замин депутатҳо тасдиқ мекунанд, қарорро замин дода мешавад, замин дода мешавад. Ҳама хел ин сабукарӣ имконияти калон, чунки чунин имконият дар дигар ягон ҳудуди Ӯзбекистон дида намешавад, фақат дар фақат Суғд. Ин қарор расо ҳозир мувофиқ гӯйман мешавад. Мана маҳалли Ҳазрати Алинда ҳаштум округе ки ман депутат интихоб шудам, ҳамҷона моҳонда як китобамо ҳай. Имрӯз аллакай 115 нафар тадбиркоромо ман ҳамчун ҳам депутат, ҳам раиси маҳалла ман тавсия додагӣ. Албатта ин тавсия дода мо парта мусагмо не, ҳар як соҳибкороме фаъолияташ назората ҳам депутат, ҳам раисанд. Мана имрӯз чӣ хеле ки дида истодед, ин тадбиркоромо мо як моҳ пеш тавсия дода будем, ҳам худашонба, ҳам корхонашонба тавсия додагӣ. Мана имрӯз омадем, ин қариб домани 17 000 доллар ба мана станоке оварда, ин фаъолията раҳ ба мондан худашон. Инҳо маҷбур шуда омада девайронанда иҷоранда кор бирсодианд. Ман ҳамин оянда дар сессияҳои ғайринавбатӣ ҳамин ноҳиянда ҳамин масъала мебардоштагиам, ки ҳамон биноҳое ки мавҷуд Ҳазрати Алинда, сари Бузургшанда, сари Канданда, умуман дар ноҳия мавҷуд, ҳамон гирифтагӣ фуқароҳое ки самаранок истифода набурсодианд, аз ҳаваҳо гирифта шуда, масъала мебардорам, гирифта шуда ҳамин хел тадбиркорӣ кор мекардагия дода шуда наша раҳ ба мемондагим. Ҳозир мана брикета бинед, ин брикет якташ як кели гусодиям, мана тадбиркоромо 8 соат дар мегирифтааст. 8 соат? Оддӣ ки ҳамин суғучаш бигӯем, 8 соат месӯхтааст. Ин албатта ҳамин зимистонанда мана қирғизо ман як ҷол мегирифтам, як ҷол гирифта, як вай пати як рӯза як ҷол тамом мешуд. Ин 8 соат сӯзад, ду дона шикати ҳамон шаба рост кард мумкин аст, як шаб ҳамон хона гарм мешавад. Албатта фоида халқ ин зиёни халқ. Албатта, дуруст таъкид намудед. Агар дар маҳалла ё умуман дар ноҳия, дар кишвар ё ин ки дар маҳалла тадбиркор зиёд шавад, фаровонии халқ таъмин мегардад, чунки дар кишваре ки дар оғоз гуфта гузаштем, тадбиркор бисёр шавад, дар он ҷо пешравӣ мешавад, муаммои бекорӣ барҳам меёбад худ аз худ. Ва мо, бинандагони азиз, рӯ меорем ба раҳбари корхонаи истеҳсолӣ. Имрӯз чанд нафар ба кор таъмин шуданд дар ин ҷо? Аввало, ассалому алайкум. Дар корхонаи мо имрӯз зиёда аз нӯҳ даҳ кас одам ҳозир кор кардааст. Ҳозира якта ама аппарат омода, 10 та одам кор кардааст. Агар дуюм аппаратҳо мо кор кунад, бо 10 дига одам, 20 одам мешавад, сони калон мешавад бо транспорт кашони. Хайр, агар ҳамаш нағз кор кунад, 30 одам бемалол кор, ҷои корӣ имконият ҳаст. Барои чи ҳозир танҳо аз як ускуна истифода бурда истодаед халос? Мо ака ҳисоби ҳама хоку кумир кам будан, ашё нест монда, ашёи хом кам. Оши ҳозир коргар биёред, ашё тамом мешавад. Бо вай суктуаш чатоқтар мешавад. Барои аввал мо дина шаб ҳокимоям омадан, ҳатто ҳаминҷо дида биромадан худшон, сектори бошлиғошон. Худо хоҳад ҳама ҳафтаҳои наванда бо ҳамон хоку кумир 1,5 ҳазор тонна ваъда кардан, ки ҳамин хел гирифта метиҳем. Гуфтан, агар 1,5 ҳазор тонна гирифта тиҳанд, инҷара кама 30 одам 3 моҳ 4 моҳ кор мекунад. Ин 3 моҳ 4 моҳ як оила калон 30 одам. Албатта, имрӯз шумо дар ҳамин ҷо фаъолият бурда истодаед ва албатта хубтар медонед. Боз ҳамин брикет гӯем, оддӣ карда ҳамин брикет аз ҳамон ангиштсангҳое, ки имрӯз дар ноҳия ба фурӯш гузошта истодаанд, чӣ хел фарқият дорад? Иҳо якмаш моҳияти нағзаш пресс мешавад. Иҳо миқдори ҷидду зиёд ваянда пресс мешавад, сони сӯхтанаш суст мешавад, гармиш диртар гармӣ метиҳад. Я як соаташ ба ҳозир ани мо якта аппарат мо 2 тонна 800 кило кор мекунад. Як соат ба якта аппарат дуташ 5,5 тонна, 5,5 тонна. Ин як рӯз 8 соата кор ба қариб 40 тонна, 50 тонна вай мебурод, маҳсулот мебурод. И қулайлиш ани қирғиз қимат, 1000 сум то 1200 сум ҳар як қопош хокавош мебурод. Ин удобный ш ани мегиред, шаққакак нормальный мунда корфарманд мешавад. Дуруст мегӯед, ҷиҳати аҳамиятнокаш ҳамин аст, ки хока надорад, тоза ангиштсанг мебошад. Сифаташ баланд, арзон. Ин қулай ҳозир арзон монда қаш пандемия ҳозир ҳама шароиту ин хел шамуд. Арзон 500 сума нормал баҳо, 500 сума ин арзон чиз. Як килош 500 сум гуфтегар, ин 1000 сум гузонда, 500 сум гузонда. Ҷои 100 килош буд 200. Харидоро чӣ хел аст? Харидоро акун сар мекунам, акун бировардана сар кардам ваҳай маҳаллаҳо. Ака бо як таклиф шуд, дина ҳокимомо гуфта, ки ҳамон маҳаллаҳо бахш вай карда метиҳем, маҳаллаҳо бурда тақсим карда метиҳем, ҳамон бемалол мешавад. Албатта, ин чизи хуб аст. Беҳ аз он ки мо масалан ангиштсангро харид мекунем, нимаш ангиштсанг аст, нимаш хока аст, онро харид накарда, ҳамин брикетро агар харид кунем, мувофиқи мақсад мешавад, ҳам ба бюҷети оилаи худамон фоида аст, арзон, сӯхтанаш дуртар аст, гармӣ медиҳад. Ин албатта хуб аст. Ва шумо умуман барои ҳамин фаъолияти корхонаи истеҳсолро ба роҳ мондан чӣ хел аз тарафи давлат мадад гирифтед, чӣ хел ёрдам доданд ба шумо ё ин ки кредитҳои имтиёзнок дода шуд? Ҳам муҳтарам президентум раҳмат, ҳамин суҳбат, ҳамин қарория бироварда, мана ҳаштум имтиёзи кредитам гирифтему Агробанк 110 миллион кредиту мо ҳай. Ҳозир ака объём и корумо ҳай калон. Мо агар ҳозир камчилекумо фақат ҳамин ҷои ҷойҳои корхонамо ҷокатиан шуд, дига ҳечи. Шумо замин дар кор аст, ҳозир замин дар кор. Муроҷиат кардед дар ин бора ба ҳокимияти ноҳия? Гуфтем, шаб ҳамон масъала дида биромадем, ба ҳаракат мекунем, када метиҳем. Чӣ қадар маош мегиранд ҳозир коргарон? Моҳонаш то ин пасташ 2 миллиону 100 ҳазор, 2 миллион боло мегирад. Моҳона бо се маҳал овқот, худу хӯрок, ҷоҳош, шароитош нағз. Имрӯз дастгирӣ намудани соҳибкорон яке аз масъалаҳои муҳимтарин мебошад. Президент Шавкат Мирзиёев дар ҳар баромадҳояш мегӯяд, ки тадбиркоре, ки нафареро ба ҷои кор таъмин кардааст, ӯро ман арҷгузорӣ мекунам, яъне эҳтиром мекунам. Мана имрӯз ин кас 10 нафарро ба кор таъмин кардаанд. Агар имконият мебуд, гуфта истоданд, боз 30 нафарро ба кор таъмин кардан имконият дорам. Фақат ба ин кас замин дар кор аст, объект дар кор аст, ҷои корхона дар кор аст. Ҳамчун депутат, ҳамчун раиси маҳалла барои бартараф намудани мушкили ҳамин шахс шумо дар чӣ фикред? Ҳозир Ҷаҳонгир мирзо, ман гапи ҳамин тадбиркоруме, соҳибкоруме гирифта, хулоса бироварда, ки мана ин як дона брикет 500 сум, ду донаш 1000 сум. Як донаш кати як шаб то рӯза хона гарм мешавад, як моҳ 8 соат, дуташа гирем 16 соат, як шаб то рӯза хона. Ҳамун якта фуқаро, мисол, дута сета фарзандаш бошад, газ када таъмин накарди ҳудудо гарм мешавад. Ин як моҳ базан 30 ҳазор ба хона, ин арзон вариант. Газам арзон меғалт. Газам, электр, электр печка мемонам, аҳоям дида арзон. Як ҷол Кӯмра харам 30 000 40 000 мехарам ва 2 рӯз 3 рӯз месӯхтам мо пеш. Ҳозир ман ҳамна ҳисоб карда баромадам, ки ҳам бюджети ҳар як оила ҳам сӯхт ба ин қулай, ин арзон маҳсулот ин брикет будааст, ин брикет будааст. Мана як дона ҳамин қариб 1 кило, қариб 1 кило, ду дона ҳамин кати шаба рӯз кардан мумкин будааст. Ҳоло чӣ хел гуфтед, ман ин депутато, раисо бефарқ нашанамо дар кор. Ин як хел пешина ман ҳоло гуфта гузаштам, ҳамин хел ташкилоти ваҳоя нон қиматаш ё арзон нархба гирифта мондаги, лекин ваҳо ҳозир кор намебаранд. Ҳама хел хинашон ҷӯшидаги соҳибкору моҳаян, ки биё ман кор кунам, 10-та 15-та одамо кор ба ёнамба гирам, ҳамон ёнанги камбағалчидан чиқариш гусяна. Барои ҳамон мо инҳо ёрдам кардамо дар кор. Мана сессия хонда дида биромадан дар кор, ҳам хел замина гирифта, ҳам хел тадбиркори, соҳибкора доданамо дар кор, ки мақсаднок кор кунад. Ман як рӯйхати Агробанка бардоштам, ин 5 сол 6 сол пеш якта одам гирифта будааст, ки ман моҳидорӣ мекунам гуфта, маҳалла Ҳазрати Алина. Пештар ҳамин тавр буд, албатта. Пештар ҳамин тавр буд, неки моҳидорӣ нест. Мақсаднокро бемақсад сарф мекард. Бемақсад сарф карда омадаги. Акн ин рӯзба мо депутатҳо, мо раисо намемонам ҳавоя бемақсад кор кардан. Назорати ҷамоатчилик назоратта мустаҳкам мекунем. Хеле ки ҳоло шумо гуфтед, ҳамаи тадбиркора ёнашонда истода сессиянам ин муҳокимия мебардорем. Дигар ҳам маҳаллаҳондам рафта, биноҳое ки бекор хобидааст, барои ҳавайҳои кор ба даровардан як марта, ду марта таклиф медорам: ҳамин бинота обод кун ё ишлаб чиқариш кун, ё як корхона ташкил кун. Агар не? Агар не, дарав сессия монда, ҳамон одам нон қиматаш ба гирифта шуда, ҳамаи тадбиркорҳоя додам ба ҳаққомеам ҳай, ҳуқуқомеам ҳай. Ин ҳаққи ҳуқуқа мо депутатҳо, муҳтарам президентомон додаги. Барои ҳай мо ҳамин ҳаққи ҳуқуқо мо истифода бурда, ҳамаи тадбиркори мо амалӣ ёрдам мекунем. Албатта, дуруст таъкид намудед. Депутат ин вакили халқ аст ва ваколат ҳам дорад, ки ҳамин хел ҳолатҳоро назорат кунад, чунки ин чиз ба манфиати халқ аст. Мана ин кас ҳамин корхонаро ба роҳ мондам ва ҳозир 10 нафар шаҳрванди истиқоматкунандаи маҳаллаи Ҳазрати Алӣ ба ҷои кори доимӣ таъмин шуданд ва аз ҳисоби ин рӯзгори фаровон дида истоданд. Лекин дар ноҳия ҳастанд онҳое, ки чунин иншоотҳоро гирифтаанд ва аз он истифода намебаранд ва ҳатто ба халқ нафъашон намерасад. Имрӯз президент гуфта истодааст, ки майдон аз они он тадбиркоре, ки серҳаракат аст, сертакопӯ аст ва ба халқ, ба ҷамъият, ба давлат ва ба худаш нафъаш мерасад. Албатта, бинандагони азиз, мана мо ба шумо дар бораи фаъолияти корхонаи мазкур камтаракак бошад ҳам нақл кардем ва хулоса баровардед. Албатта, ва ҳангоми хариди ангиштсанг ҳеҷ гоҳ ба иштибоҳ роҳ надиҳед ва ҳамин брикетҳоро харид кунед. Албатта, мувофиқи мақсад мебуд, ҳам ба бюҷети оилаи шумо фоидаовар аст ва ҳам чун депутат ва раҳбари корхона таъкид карда гузаштанд, дар як шабонарӯз ду адад ҳамин брикет хонаро гарм мекунад ва то 16 соат сӯхта ба итмом мерасад. Барномаҳои мо давом дорад, моро тарк накунед.